комиссияе ки рӯзи 29 апрел бо ташаббуси ҳукумати тоҷикистону қирғизистон барои ҳалли муноқишаи мусаллаҳона дар минтақаҳои марзии ду кишвар созмон дода шуд, чандин соат сабаби сар задани ин ҳодисаро баррасӣ кард. нишаст шоми 29 апрел дар шаҳри Исфара баргузор шуд. ҳайати тоҷикистонро Саймомин Ятимов, раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва ҳайати қирғизистонро Омурбек Сувоналиев, раиси вилояти Ботканд раҳбарӣ карданд. бино ба изҳороти муштарак ки нусхае аз он дастраси радиои Озодӣ шуд, ҳар ду тараф розӣ шудаанд муноқишаи мусаллаҳонаро хотима бахшанд, ҳайати шахсӣ ва таҷҳизоти ҳарбиро ба макони доимии ҷойгиршавиашон баргардонанд, барои роҳ надодан ба ташаннуҷи авзо чораҳо андешанд. якҷоя аз ҳисоби кормандони ниҳодҳои интизомӣ ва кормандони ҳукуматҳои ду кишвар барои дар амал татбиқ намудани чораҳои зикршуда гурӯҳи корӣ ташкил дода, барои ба эътидол даровардани вазъ ва пеш бурдани пурсамари музокирот ба манфиати ду халқу давлати дӯст шароитро фароҳам кунанд. вазорати тандурустии қирғизистон гуфт, дар муноқишаи марзӣ бо тоҷикистон 84 шаҳрванди ин кишвар захмӣ шуда, 3 нафар ҷон бохтаанд. дар миёни фавтидагон як духтари 13-сола низ будааст. ба иттилои мақомоти қирғизистон, ин духтар дар ноҳияи Лайлак, ҳаммарз бо ноҳияи Бобоҷон Ғафурови тоҷикистон маҷрӯҳ шуда, дар роҳ ба сӯи бемористон даргузаштааст. дар ҳамин ҳол, хабаргузории Азия Плюс бо такя ба манбаъҳояш дар ҳукумати Исфара навишт, дар муноқишаҳои рӯзи 29 апрел дар марз бо Қирғизистон 3 шаҳрванди тоҷикистон кушта ва 31 каси дигар захмӣ шудаанд. яке аз маҷрӯҳон раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода будааст.